ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шад дар WhatsApp имо экранмада рӯй кунем, дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хеле мошино, чӣ хеле маркаҳо қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Хоб, Opel Astra-J ҳаст ки дар кузофи караван 139 дӯстони азиз, Mercedes-ҳои сечка биёмнӣ ва сечкаҳои простой. Хоб, ҳастай Daewoo, дӯстони азиз, Daewoo Tico ҳастай бо нархи арзон ва ҳастай Daewoo Nexi ҳастай бо нархи арзон, Hyundai Porter мошини боркаш ҳастай ва ҳастай Corolla E1 бо нархи арзон ҳастай ва ҳастай Opel Sedan бо нархи арзон ҳастай дӯстони азиз, Toyota Prius яъне гибрид ҳастай дӯстони азиз бо нархи арзон, BMW ҳастай, Toyota Camry мошинои советский ва мошинои аз территорияи Москва будам ҳастай. Мо бошим навори ҳар гуна мошина ҳастай ки нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Агар шумо дам ягон мошин боша, маромад ба сайти мо кор мекунем, рӯйкунем, реклама мекунем ва курси имрӯза боша 116 сомонӣ ҳастай. Мо бошад навор расад мекунем, мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастай ба дронки сечка биёмни соли барои 1998 ҳастай ки сӯзишвориш газ бензин. Объем мотораш 2 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин ба дрон беҳтарин. Мошин 7 моҳи дига танировка дорад, 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, кондитсионераш кор мекунад, ях, фарои дӯстони азиз элегант дӯстони азиз, фарои зур задаги ҳастай. Хоб, 4 та балон 70% ҳастай, дискови рамашкати, мошин фақат дастӣ, яъне барои кор рафтан омадан, мошини семения, мошин такси умуман гаштагӣ нестай. Ва мошин дӯстони азиз тоқа суми холия срочно суд дар корашона ба хотири мошинам фурӯшда мошини дастишона, краскаш радной дӯстон электропакет дорад мошин, ай учет бироварда метиҳам. Боз инчунин самбуфори молодёжни задаги ҳастасона ва дигар чизои чухолаи фасон, обши мошин зурае. Моторшдам гап нест. Нархи мошина мега 70 та мегем, бо камтар арзон мегад мекунем, мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Нархи мошин 70 та сечка биёмнӣ, ҳама чи танировка ҳуҷҷат, кондитсионер бо муомила дорад. Якумаш рақамҳои билайн дастӣ ахираш 36 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 5410, инаш дам кор мекунад, инаш дам WhatsApp дорад. Ина сечкаи абёни, сечкаи тоза ки шумо мекофтен, ина ба шумо сечкаи арзон ва темболи ки танировка ҳуҷҷат дорад, ҳамаш бо срок дорад. Марамад шахсоне ки мошинчаро ки хеле тоза мекунад сечка, ина мошина айда сатем, метавонем ки занг занем. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra-J ҳастай ба дронки дар кузофи караван универсал соли барои 1998 ҳастай ки сӯзишвориш газ бензин. Объем мотори 1.6 литра, коробкаш механика, сайзтани мошин мега, нахадо мега, беҳтарин мошинашам, мошин дастия мега, мошин мега беҳтарин, мошин кондитсионер дорад, электропакет, 4 та балон мега, 90% мега ҳастай. Хоб, 2 та дига электропакет дӯстони азиз, хоб, рулуш мега лифтай, поён боло мешавад. Хоб, ва балоношам чӣ хел десед 90 дӯстони азиз, салоношам тозака, чиқолакои фасадагӣ, мега ҳуҷҷатҳои мошин мега бурчидагия. Иша бо хахтон маслиҳат мекунем. Нархи мошина мега 57 та мега, мега соҳибаш бо арзон мегад мекунем, мошин мега ягон расход надорад дӯстони азиз. Мошин айхе танахад чи техникиски соз ҳастай. Хоб, мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Роғон дӯстони азиз. Нархи мошин 57 та, муомила савдош мега дар назди капоти мошин ва ҳардаш рақамҳои соҳибшона ҳардаш кор мекунад. Маромад дӯстони азиз, шахсоне ки мехарин ягон мақсад баъян дошта бошен, дар рақамҳошон занг занед. 80 сомош мегад, муомила ва савдо дорад. Opel Astra-J караван дӯстони як даста, метавонем ки ҳозир занг занем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Prius ҳастай ба дронки Toyota Prius гибридтай соли барои 2010 сол ҳастай ки сӯзишвориш бензин гибрид. Объем моториш 1.8 литра, коробкаш автоматай, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега ҳамаҷош мега 100% мега кор мекунад, инчунин гибридчам. Хоб, мошина мега дӯстони азиз моҳи май мега дар растамошка мега кардагӣ будем, мошин мега тозакай. Танировкаш мега 9 моҳи дигай, ҳуҷҷатҳои мошин бурчидагай, балоношам ҳолати коия, светои намхелӣ. Нархи мошина мега 79 000 сомон гуфтеся, накамедон чанд арзон мекунам бо ва мошина ини ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. Toyota Prius гибридтай, танировкаш мондагӣ буда, дигар чош бурчидагиай. Хоб, ин ҳамин рақамҳои аввалони соҳибшона, шахсоне ки конкретна харидори маромад метавонем ки занг занем, маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем.
дӯстон аз гуфта намона шумо дам агарам харид мошинаи фурӯшӣ хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ барои реклама кардан бошад марамад дар рақамҳои 885 12 20 20 ватсап имо телеграм ҳамаи чӣ пайваст дорад марамад сурат маълумотро кунем мо реклама мекунем лайкҳо разани навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон ки BMW 3 series ҳастае ки BMW 3 series соли бори 2000 сол ҳастае ки суҷфурӯш газ бензинаи мотори 8 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега срочно мега фурӯшия тоқа суми холӣ. танировкаи мошин мегад 1 сола ҳуҷҷатош мегад 1 сола утилизатсия мегад кардагӣ салон кожаи сиёҳ балон 80% электропакет ва дигар намуд комфортҳои мошин. BMW 3 series 2000 сол ҳастад дӯстон азиз. нархи мошина мегад 38 мегем бо арзон мегад мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин 38 аст савдо муомилаш мегад танҳо дар назди капоти мошин мошини хеле молодёжни кардагӣ тайёрае. хоб оиди ҳамин BMW шумо ягон маълумот хӯед ягон саволо зиёдӣ барои фаҳмидани шумо бошад агар марамад дар рақамҳои поёмда занг занем маълумотро гирем. шахсоне ки дар ҳамин навор наёфтед мошини маъқулӣ дар комментари назидагӣ кадом маркаи мошин ба шумо лозиме мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагии шуморо пешкаш мекунем. лайка фаромӯш накунед зани навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico ҳастае дӯстон ки срочнаи соли бори 1997 ҳастае ки суҷфурӯш газ бензин объем моторша 0.8 литр гуфтагӣ ҳастае соҳибшон коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад нахада фақат би камтар хадавой мегад кор дорад дигар мегад созае дигар ҷо мошин мегад созаста хайбухтон бо пушта гирем. нархи мошина 12000 сомон гуфтаеса соҳибаш бо арзон мегад мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. хоб дӯстон на дискаош простой нам хеле светои сурхи вишновияй хоб мошин соза дар навор краскашам хеле соз метавад. ина рақамҳо шуда мегафон шахсоне ки мехарен ягон маълумот хоҳен оиди мошин марамад занг занед маълумотро гирем ва инчунин дӯстон азиз вариантҳои алишам мешавад яъне ки метавонед ки вариантҳои алиштонам пешкаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Opel Astra F дар кузифи седан бо нархи арзон срочна. соли бори 1693 ҳастае ки суҷфурӯш газ бензинаи мотори 6 литраи коробкаш механикаи мошин мега нахадуае. нархи мошина 17000 сомон мондиам бо ҳамира мегад арзон мекунем. мошин мегад соза моторша мегад гап нест хадавой мегад соз коробка соз балон лати коринам хеле свето. нархи мошин 17000 сомон ҳастае боз муомила дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи кунибудоми шаҳри хуҷанда. 17000 сомон Opel арзон седан. хоб бисёре ба такрор мекунем шахсоне ки мехаред рақамҳои поёмда ҳастае вавилон марамад 0800 занг занед маълумоти пурраша гирем дар ноҳияи кунибудом. дӯстон азиз лайкҳоро мезанем фаромӯш намекунем шахсоне ки мошини фурӯшӣ хона замин доранд барои фурӯш мондан барои реклама кардан мо ҳамин кормо фақат реклама кардан марамад дар рақамҳои 885 12 25 ватсап имо телеграм ҳама чӣ пайваст астае метавонед сурат маълумотро кунед мо дар видеои оянда ҳамихел реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастае баъдрон ки сечкаи простой соли бори 1994 ҳастае ки суҷфурӯш ҳам газ ҳам бензин объем мотори 8 литраи коробкаш механикаи мошин мега сайсиянаш мега зурай созае. нархи мошина 35 мондиам бо арзон мегад мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтар. сечкаи простой хоб нарх 35 савдо муомилаш дар назди капоти мошин. ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳибшона бисёри баъд мо такрор мекунем шахсоне ки мехарем марамад занг занем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон Daewoo Nexi. соли бори 1995 ҳастае ки суҷфурӯш газ бензин мотори 6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад дискаош прасои нам хеле свето мошин мега сода стадионар мегири фақат ҳай мекунем. нархи мошина 8500 сомон мондиам бо ҳамира мегад арзон мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисорда. нархи мошин 8500 80000 сомон астае бо муомила дӯстон мошин суд астае. ина рақамҳошон астае мақсад ки поёмода ахираш 73 шахсоне ки Nexi арзон пурса кунем бо темболи 5 моҳи дигар ҳуҷҷат ина занг занем маълумотро гирем тоқа суми холия алиш намешавад дӯстон беҳуда мегад нораҳат накунем тоқа суми холия марамад харидоро тамос гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае баъдрон ки Toyota Camry 2.
соли 46-2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи моторош 2.4 литраи коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошина хай соза мегӯяд навшуд мақсад ки мотор коробкаш ягон чӣ гуфтагӣ нест. барои ҳамин худам бо занг занем мошин мегӯяд олия мега састани ба фикри ман дубайст ки мошина нархша 74 та мондагиам бу мақсад ки муомила мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошини симаки 74 000 сомон аст. муомила дорад, номерош транзит ва кондитсионер электропакет ҳам намуд комфорта дорад. тоқа суми холия мега алиш палиш намешавад. салон шам тоза кудаем. марамат рақамҳои пӯмда занг занем. шахсоне ки дар навори мо наёфтанд мошини маъқулишона дар комментария мо нависед ки аз кадом марка мошин ба шумо пешкаш кунем, нависем пешкаш мекунем. шахсоне ки мошини фурӯшӣ доред дар рақамҳои 885 12 20 дар боло астай 20 дар роикаи мо реклама мекунем. лайк аз шумо ва мошини нав аз тарафи мо. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter 1 ҳастаи боадронн ки Hyundai Porter 1 соли 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш дизелае. коробкаш механикаи мошинча мега нахадо мега фақат мегири корта пеш мебарӣ. мошин ба олнош дӯстон аз ҳолати кори ҳастае, краскаш нав кардагӣ ҳастае. утилизатсия мега дорад. мошин мега созе барои кор тайёрае. нархи мошина мега 48 та мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. дӯстони азиз, дар ноҳияи райони Кӯйбеш мешавад. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. сумаки 48 та боз муомила дорад. илтимос мека беҳуда нораҳат накунед. фақат харидорои конкретно ва тоқа суми холӣ. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона. шахсоне ки мехарем марама занг занем, маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. дӯстон азиз, боз такрор мекунам ки шахсоне ки дар ҳамин навор наёфтед мошини маъқулӣ, мошине ки мисол шумо мехоҳем, дар комментария нависед, мо пешкаштон мекунем. хоҳиш ки лайк казанем фаромӯш накунед дӯстони азиз ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 ҳастаи боадронн ки светои сафед соли 2006-2005 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ. объем мотораш 1.5 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ростига мошина расходша нагуфтанд чӣ расход дорад. мошин мега соза тоқа суми холия. мошин кондитсионер дӯстони азиз, электропакет, коробка автомат, салонш тозака хай фароша як полировка мекунед. хай мумкин ягон мелич кор дошта бошад. навшод ҳуҷҷат ва дигар чизош ягон маълумот соҳибаш гуфтагӣ нестае. нархи мошина дӯстон аз 53 000 сомон гуфтиянд бо мақсад ки муомилаш мешавад дар назди капоти мошин ва мошин айни ҳол бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 53 000 сомон аст. бо метавонед ки занг занен чанд ха арзон мекардагиша ё ки намекардагиша метавонед ки бопурсен. рақамҳои соҳибшона прамои кор мекунад. тоқа мақсад ки рақами холӣ бе WhatsApp. марамат занг занед. шахсоне ки мошини фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира дар рақамҳои болобуда 20 дар рои кунед дӯстони азиз. шахсоне ки мошин харен дар комментария нависед пешкаш мекунем. ҳамин қадари мошин буд. амрӯз мо дар ҷамъ шуд, мо пешкаш накардем. то видеои оянда худо нигаҳбон.